Отам рафтасан, либосам чӣ хела? Либосо чӣ хелай? Иҷ биё, мутария чӣ мегӯ. Гӯш ка, Абубакр, ин насиҳат ай қадима, ай гузаштагиҳои хуно мондагиай, фаҳмидӣ? Ҳами агар либосҳои навам пӯш, буро беру буро, мардум ай қифот гав мезананд. Агар либосҳои даридигӣ, либосҳои кӯҳнам пӯш буро, ин мардум бимира, ай қифот гав мезананд, фаҳмидӣ? Медонӣ, бояд чӣ хеле бурои беру? Ҳо. Чӣ хеле бояд бирӣ? Ба либос бояд барӣ. Белибос бояд бирӣ, голи хушам ҳам хали бирӣ, мардум баъди мурданшам ай қифот гав мезананд, девона, шарманда кунӣ. Гӯш ка, Абубакр, ҳар як шаҳбачаро пешаи мардунаш, пешаи зангириш ҳамин суоло метиҳанд, ки бифаҳманд, ки ҳамун занкалон меши ё не, фаҳмидӣ? Нигоҳ кун, ҳамин вақте ту зан гирифтӣ, зинат тиму ҷанг кард, ту кадом тарафу мегирӣ? Тарафи зинат мери ё тарафи ман? Рост қарқанӣ мерам. Рост қавканӣ мерӣ? Оҳ, қаври зан ту меканӣ? Не, қаври тура. Ой, шарманда кардӣ моно.